Салом алейкум бародари азиз. Redmi Note 11 ва Redmi 10. Redmi Note 11 ва Redmi 10 ду телефони легендарни ҳам гӯем мешава. Вақти модело биромада буданд, бисёри бад мегирифтанд, то ҳол бисёр мегиранд. Аи модело тамом шуда буд, ина бо омад касида мақсад дар кор боша ҳами чиз пирсида буданд, аи бисёр пирсида буданд ки ай ҳами модел ёвен биёрен. Ба ҳамин хотири видео кардастем барои шахсоне ки имина ҳами модела пирсидаста будин овардем, марҳамат кине омада харидорӣ кине. Redmi Note 11, Redmi Note 11 бародаро, процессор Snapdragon, процессор яке ай процессорҳои бақувват. Ана аиш Mediatek Helio G88 игровой процессор, аишам бақувват, аишам. Хоб камераошон аишам 50 мегапиксел. Аиш ай Redmi Note 11 33 Вт бистри зарядка, аиш 15 Вт бистри зарядка. Хотираошон аишам 64 гигабайт. Нархошон Redmi Note 11 4/64 гигабайташ 12490 рубля бародаро. Ана Redmi 10 4/64 10990 рубля. Марҳамат кине омада успед када харидорӣ кине. Шахсое ки пирсида буданд омадак телефоно. Марҳамат саросима шаве, успед кине идаф ки идафам тамом шид, мумкин набиёяд дигаи модело. Ана ки чи саволи дошта боша марҳамат кине, ҳамин номеро да занг зане бародаро. Телефоном ҳамаш оригинал, 1 сол гарантия, авиакасса ҳам дорем. Билетҳо бо нархҳои дастрас иншоалло. Занг зане ба ҳазур, нархи билетҳо пирсе. Саломат боше, худо нигаҳбон барори кор.